меҳмонист аз Сангур. Ай хадгаз ёб. Хуб. Айнора додем. ҳай аслан дастоварди баланди варзиши устоди ҳамаи мо ғиёсов сайраҳмона мо бояд қайд кунем. ман имрӯз дар маърака фарзанди ҳамин устод ғиёсов сайраҳмон иштирок дошта будааст. муҳаммад паҳлавон набираш ё фарзандаш? набираш. мо даъват мекунем ҳамин набираи раҳматии сайраҳмона ба маъракаи имрӯза. Nomi amidev. Behtarin nom. Камка фаоше ки бисёр ҷуфтои бақувват дар навбат шуданд. вақте ба зону зад аллакай амал иҷро кардан намешавад. олимпиад ба паҳлавони камарбанд кабуд бо як паҳлу дониста мешавад. ҷуфти навбатӣ мухлисони азиз, ҷуфте ки бисёр интизор будем дар назди мо ҳозир доранд. аз тарафи дасти рост паҳлавон бо камарбанди кабуд ҷилаки сафед олиқҷон аз ноҳияи нуробод. аз тарафи дасти чап паҳлавон бо камарбанди кабуд ҷилаки кабуд дев аз ноҳияи рӯдакӣ. як қарсак, як қоини калон дар номи ҳардош гилеми рақами 1 муродро довари дохили гилем. амали зебо, ҳалол ҳалол ҳалол. ҳар чизе ки ҳаст ҳаст. се маротиба паҳлавон аз ноҳияи Сангор ғолиб. нуробод ноҳияе ҳаст ки адолатпарвар аст нисбати паҳлавонҳо. дар ихилин ҷуфти навбатӣ ба майдон даъват карда мешавад. аз тарафи дасти рост паҳлавон бо ҷӯлаки кабуд, Мустафо аз ноҳияи ҳамсояи дӯсти мо ноҳияи Рашт. аз тарафи дасти чап паҳлавон
Сай Мирзо аз ноҳияи Нуробод дар байни ҳардаш як тӯҳфаи калон. Бархоф Меҳроб довари гилем. خب اما پهلوانی سنگوار تیاری تا ببین که یک کس با وای چی دست نه وای اولی 15 دقیقه بود داره استراحت کنم 15 دقیقه استراحت دارم یک پهلوان نمو چیه جورا شرف از نوحیه رودکی از نوحیه نورآباد با دعوت در اومده است بسیار زیبا و گوشتین گرفتم پهلوانی سنگوار چی درم چی دن اینو درم چی دن حلال ها پهلوان با کمربند کبود گلی کنیسته شد جفتی نوبتی پهلوان از طرف دستی راست با کمربند کبود نمود اونجا آمده از دلیل کمربند پهلوان محمد پهلوان از دلیل نظر فرزندی استاد عزیزی ما کلابتی تشکر زیاد استاد جهان سپاس به شما دوستان عزیز در مرکز میدان ده پهلوان پهلوان بسیارم شناخته است با عارف جان پهلوان نامه ناحیه نورآباد آزمایی میکند به خاطر ده پهلوان بازم کپکوبی بزنه تنه رو نشد این پهلوان هم بسیار پهلوانی شناخته است طریق منمون سامان های اینترنتی این در قدم این دیو است ببینید عارف جان هم ببینید رنگ و جلوی سنت های نوروزی در دیاری زیبا منظر نورآباد تنتنه رو انعنه میدهد ده پهلوان شناخته جمهوری بسیارم زیبا اصول کارکرد ده پهلوان اما نتیجه ده بسیار خوب بسیارم خوب که روز مهمانان از شهر ناحیه‌های کشور و دیار گلریز و گلبیز نورآباد نوراور قدم رنجه نموده ایستادند دوستان عزیز تشکر که پهلوان رنگ و جلوی نوروزی در امروز تنها در دیار زیبامنظر با اشتراک ده پهلوان بازم رنگ و جلوی دیگر گرفت دوستان عزیز بازم کار کردی دیو پهلوان با عارف جان پهلوان یک موسیقی با خاطری دو از جانب بخش فرهنگ نوحیه یک تنتنه تشکر زیاد حتی که بسیارم زیبایی به پهلوان حلال حسابیده که دوستان عزیز با خاطری به پهلوان یک کارکوبی بزنه دوستان عزیز تشکر زیاد لازم پهلوان نوبتی تبریک پهلوان از دهه تیلیزی جماعت دیهاتی نورآباد ناحیه نورآباد نورمچه پهلوان از ناحیه سنگواری آورده داشت برای مصدقی که مسئولیت میده دوبار تشکر زیاد بار دیگر مهمانان خوش آمدید که امروز ببینید که در این چهاربینی امروزه ما
девпаҳлавон ва аз ноҳияи рӯдакӣ ба ин диёри зебо манзар омадааст ва меҳмононе ки аз ноҳияи рӯдакӣ, ноҳияи рашт, аз ноҳияҳои шаҳр, ноҳияҳои тобе имрӯз ба муҳаммад паҳлавон муборак бошад. ғолибият муборак бошад. Саймухтор паҳлавон ба назди мо биё. Саймухтор Пулодов, Саймухтор биё. ки Сайчо паҳлавон аз ноҳияи раштонзамин имрӯз ба чорабинӣ мо омадад. хушомадед бо либосҳои хилати кабуд аз тарафи дасти рости ман. Азизулло паҳлавон аз ноҳияи Нуробод деҳаи Тигирмӣ баромад. ки бача коркунои ҳифзи ҳуқуқ бо ҳами ҷамъпешӣ, бо ҳами ҷамъи қан тарак у тараф ба додар намуне ягон каса ин тараф гузарония бошад. бародарон, ҷуфти навбатӣ ба майдон даъват кард. Оли ҳастай бишинем, бишинем. бачаҳо, илтимос, бача, онҷа навбатӣ ба майдон карда мешавад. аз тарафи дасти чап паҳлавон бо камарбанди сафед мисбоҳ аз шашуро се ғолибият дорад. аз тарафи даст чап паҳлавон файзалӣ аз ҷамоати мужахаров. алан ин паҳлавон камарбанди сафед аз шашуро сета аллакай ғолибият дорад. хоб ҷуфти навбатӣ беҳтарин кор дев дам бигир баломуд ба талабуд як паҳлавони дигар омадагиай. Саймухтор паҳлавон 10 дақиқа танаффус кунад, баъд меброяд. ҳамин ҷуфти навбатӣ ба майдон даъват карда мешавад. паҳлавон аз тарафи дасти рост бо камарбанди кабуд Наҷибулло аз ҷамоати Мужахаров ва аз тарафи дасти чап паҳлавон Исмоил аз ноҳияи дурдасти рӯдакӣ. меҳмон хуш омадӣ. марҳамат, гилеми рақами 2. Stadion meşid, zur meşid, caybo tiban meşid. Bakıdan paşalpar jidam. Kardeşine, ama çene 10 kat, ya 8 kat, ya megür azad zarandistan. Aklı tamiz am kar, iyi para kholiyak. این همجد مدت کسبمون خب از شخصانی که برای پهلوانانی شناخته و دوست داشتهشان مثال یگان مبلغ میمونن و یگان پیکه میمونن یگان چی میمونن پیشنهاد چید مرحمت برا کمالات پوش بیا من استولی دوارو همونجا پوش بیا میتونه یگان وای کنید مراجعه کنید ما اینا به اینوبت بگیریم و اینوتون معرفی میکنیم برای پهلوانی دوست داشته و شناخته‌تان ки мером бугун фаъол шаванд ки вақт кама оз дигар мо ранги пешина вай надорем. паҳлавони зиёд омадагиан ози нигоҳ доранд кай навбатшон мерасад. ташаккури зиёд, ташаккури зиёд устод. дӯстони азиз,
ҷаҳони сипос мегӯем ба устоди азизу гиромӣ ки имрӯз бисёр як суханҳои самимӣ ва барои мо шумо роҳандозӣ карда ва ин лаҳза дӯстони азиз дар номи Сайдмухтор паҳлавони шоҳратманди ин диёри зебоманзар аз номи давлат яке аз ҷавонони бисёрам бонангу номуси ин диёр бо маблағи 500 сомонӣ забт карда шуд дӯстони азиз. Оҳо, бибинед корка паҳлавон, корка бисёрам аҳсан офарин. беҳтарин усул аз тарафи паҳлавон аз деҳаи шашмонон аллакай сеюм ғолибият аз тарафи паҳлавон бо камарбанди кабуд аз сафедчашма ғолибият дониста шуд. ҷуфти навбатӣ як минут, як дақиқа ҳамин ҷуфти ҷуфти навбатӣ ино бикунанд аз тарафи дасти рост паҳлавон бо камарбанди сафед, ҷилаки сафед Муҳаммад Сидиқ аз айноияи Файзобод як қарсак ба хотири меҳмон. аз тарафи даст чап паҳлавон бо камарбанди сурх Оятулло аз шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод як қарсак ба хотири паҳлавони шинохта. дар байшу як тӯҳфаи калон. дар гилеми рақами 2 ҷуфти навбатӣ даъват карда мешавад. ҳамин бачаи тарафи даст чапи ман 4 та ғолибият дорад. Умар аз деҳаи шодмонӣ ҷамоати Муҷахар ба номаш 1000 сомон монда, 1000 сомон 1000 рубли русӣ мондагиам. ана дар дасти ман. ба талабаш ҳамин паҳлавон бо камарбанди кабуд, ҷилаки кабуд Қурбоналӣ аз деҳаи шоҳазамини ҷамоати Камсамолобод биромадай тест дар 3 дақиқа вақт марҳамат гилеми рақами 1 дар тестараш бигӣ ки мо ба мақсади ҳамин пайдо намудани падидаҳои нав паҳлавони навраси ҷавон ҳамин маъракаро доир кардем. камтарак гузашт мекунем ба хотире ки паҳлавони чеҳраҳои нав пайдо шаванд. ҳамин мутахассисон мураббиёи мактаби варзишӣ беҳтарин ҳалол бале як солими кори калон ба номаш аз тарафи чинаи 1000 рубли русӣ даст дуда ошава раҳмати калон барори кор. ҷуфти навбатӣ дар гилеми рақами 1 аз тарафи дасти рост паҳлавон бо камарбанди сафед Ҷаҳонгир аз ҷамоати Муҷахар, аз тарафи даст чап паҳлавон бо камарбанди Убайдулло аз ҷамоати Сафедчашма Собиқ Самсолиқ марҳамат як тӯҳфаи калон. бачо мухлисо як ташаккур поён мехезем аҷа киҷон Шодрӯз ҳамин ҷавони бисёр истодагиар хоҳиш мекунем, илтимос хоҳиш мекунем намонед. дӯстони азиз ба хотири ба анамин тарафи девпаҳлавон паҳлавони шинохтаи ноҳияи Нуробод Муфтоҳуддин паҳлавон аз ҷамоати деҳоти Сафедчашма омадааст. агар мизбонин ҳамиҷа бошад марҳамат ба назди мо биёяд бо дев паҳлавон қувозмоӣ мекунад. оҳо дӯстони азиз капкопӣ мезанем. дӯстони азиз ин лаҳза Шорух Замонов марҳамат бо номи Шорух як гилеми кайрохон имрӯз қадрдонӣ шудааст. кадом нафаре ки мехоҳад бо Шорух паҳлавон қувозмоӣ намояд марҳамат дар тарафи самти поёнӣ гилеми рақами 2 Шорух Замонов хушомадӣ. Саймухтор Пулову ба назди мо биё. Саймухтор ба назди мо биё. дар номи Саймухторам як солими наврӯзӣ мемонем. як солими наврӯзӣ мемонем дӯстони азиз. ва ин лаҳза дар маркази майдон Оятулло Сиҳатчаев қувозмоии худро анҷом дода истанд. коркард Оятулло аҳсан офарин мебояд барани хел ҷавонмардоне ки ҷавонмардона усулро коркард мекунанд. ба партофти Оятулло Сиҳатчаев ҳисоб шуд. ба хотири Сиҳатчаев Оятулло капкопӣ мезанем дӯстони азиз. аҳсан ташаккури зиёд. биё гилеми паҳлавони навбатӣ хоб бисёр хоб
فریدون از جماعت دیهاتی صفر چشمه 2 غالبیت به دست دارد در گلیم رقم 2. 1 دقیقه عضوی میکنه تنفس. مطیعلا از جماعت دیهاتی مجی خرفی ناحیه نورآباد. دوستان عزیز با خاطر تنفس قبل آقا شادروز بالای گلیم تازه کنه 1 نفر متصدی بمانید. آقا شادروز اسلاموف یا متصدی بمانید بالای گلیم آقای کنه. شاهرخ پهلوان به پهلوان بسیار احسان و آفرین. چرابینه وای نکه یکه شادروز اوهو حلاله دوستانی عزیز بسیار پرتافتی زیبایی ورزشگر بشه. دوستان عزیز بیا که فیروز جا بیا. فیروز پهلوان در اینجا از ناحیه زیبا منظری ناحیه نورآباد جماعت دیهاتی مجیخرف به خاطر فیروز پهلوان شناخته این دیار کبکبی بزنید. دوستانی عزیز خوش آمدید. سلامت باشند. خیلی فرزندان بسیارم رستمانه ناحیه نورآباد بسیار باشد. بسیار در مرکز میدان شاهرخ پهلوان، شاهرخ زمانوف، سعید مختار. دوستان عزیز به خاطر سعید مختار پولاد یک کبکبی بزنیم. خوش آمدید. مرحمت امی وای را نمانید دیگر نوراسو را نمانید. همجا متصدی ها دیو پهلوان بازم خوش آمدید. انا شاهرخ زمانوف در مرکز میدان فرزند دیار زیبا منظری ناحیه نورآباد سعید مختار پهلوان شناخته و شهرتیار این دیار در نامش گلیم قیراکم با اندازه 6 به 4 در هر دیار. از تمام این مهمانان خواهش میکنیم که امروز فرزندان ناحیه نورآباد مرحمت بیا شید بیا گلمی بیا برای گلمی رقم 2 اوی که گلمی رقم 2 پهلوان مرحمت. اگر کسی که به طرف شرف پهلوانی شناخته دیار زیبا منظری نورآباد قوزواری میکند در مرکز میدان است در نام شرف پهلوان هم شادروز 1 تحفه نوروزی دیگر بمانه. تشکر. خوش آمدید. دیو پهلوان خوش آمدید. بعد گفتنی هستیم که ما مردم نورآبادیم با ننگیم و با آریم خاک پای دوستان را بر دیدن می‌برداریم. یک کبکبی بزنید دوستان عزیز به خاطر دیو پهلوان. خوش آمدید دیو پهلوان. بسیار احسان و آفرین. دوستان عزیز در همین چهاربینی روزه ما از ولایتی از ناحیه بسیار شهر کلاب باستانی ناحیه فرخار در این چهاربینی ما اشتراک دارد. کرامت الله پهلوانی بسیار شناخته دیار شهر کلاب باستانی حضور دارد. ما از این خاطر کرامت الله را با چهاربینی روزه دعوت بکنیم. مرحمت دکه کرامت الله. دوستان عزیز یکی از چهره‌های شناخته دیار زیبا منظر که در دوره جهاد شوروی ناحیه نورآباد را در منطقه و در جمهوری بیرون از جمهوری معرفی میکرد یعقوب یوسف. ببینید که تنتنه انعانه امروز در دیار زیبا منظری ناحیه نورآباد و خواهش میکنم که یعقوب پهلوان شناخته دیار زیبا منظری نورآباد با انمی مرکز میدان دعوت میکنیم که یعقوب پهلوان احترامان از شما. نظرالدین پهلوان
дастпарвари муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Нуробод. Назирбек Паҳлавон, ҳамаи мардум шуморо интизор аст. Назирбек Паҳлавон ҳам бисёр ҷавонест ки бисёр бозии рустамона дорад ва зери капкубиҳои шумо Назирбек Паҳлавони ноҳияи Нурободро ба ин лаҳза ба саҳна даъват мекунем. дӯстони азиз, оҳо капкуби мезанем дӯстони азиз, оҳо корко ана ака бибинед ки паҳлавоне ҳам дар дилу дидаи мардуми Раштонзамин ҷой дорад. Юсупов Якуб хуш омадӣ, ака Якуб хуш омадӣ. Мо мехоҳем агар шумо дӯстони азиз, тантана анъана мешавад ин лаҳза. собиқадори варзиш дар риштаи гирӣ гӯштини миллӣ Якуб Паҳлавон бо Дев Паҳлавон хубозмоӣ мекунад. бибинед ки бисёрам дӯстони азиз, Шорух Замонов дар маркази майдон аст. Шорух Замонов дар маркази майдон аст. ана бибинед Саид Мухтор Паҳлавон дар маркази майдон аст. дӯстони азиз, мардуми ин диёр, меҳмонони азиз, бие Якуб Паҳлавона бо Дев Паҳлавон давом метем. мардум дӯстони азиз, бисёрам хуб. як капкубӣ мезанем дӯстони азиз. ана дӯстони азиз, дар меҳмонии мардуми диёри зебоманзари Нуробод, Дев Паҳлавони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон меҳмони ин диёр аст. як капкубӣ мезанем ба хотири Дев. хуш омадед дӯстони азиз. собиқадори варзиш дар ноҳияи Раштонзамин Якуб Юсупов. ана ҳар ду ҳамина барои рӯз зафар муваффақият. ташаккур. мутасаддиҳо ҳамҷас бия намонед наврасода, ягон наврас ная намонед. палвонои вазни гарона даъват мекунем, хоҳиш мекунем намонед. бинем холӣ шуд. талабшо аз куҷо? ноҳияи Рашт талабшо бо камарбанди кабуд. ноҳияи Нуробод Саймирзо аз ҷамоати деҳоти Хумдон. ба ҳарди шумо барори кор муваффақият, зафар. марамад дар гилими рақами до. дӯстони азиз, Садир Паҳлавон аз ҷамоати деҳоти Муҷихарф ба марказ шуд. суроб дар номи Садир Паҳлавон 500 сомони маблағи пули мондагӣ аст. марамад кароматулло партофти олӣ ва ҳисоб аз ҷониби довар ин лаҳза. меҳмон аст, меҳмон ке номад? Муҳаммад Паҳлавон аз ноҳияи Нуробод. Муҳаммад Паҳлавон аз ноҳияи Рӯдакӣ имрӯз меҳмони мо аст. хуш омадӣ бори дигар. марамад ба гилеми рақами ду. Абоз Паҳлавон аз ҷамоати деҳоти Сафедчашма. ҳар ду Паҳлавон бо камарбанди кабуд. Паҳлавон аз тарафи дасти чапи ман бо камарбанди сиёҳ. марамад тезтар бошед, фақат тез вақта нагиред. дӯстони азиз, биед чорабини тантанаи наврӯзи ҷаҳонӣ имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод дар ин диёри зебоманзар бозам ин анъана тантана ёфта истодааст. ба ҳамин хотир паҳлавонони ноҳияӣ
рудаки шаҳр ноҳияҳои тобеи марказ хоҳиш мекунем ки ба маркази майдон биёед. вақтам рафта истодааст. қувозмоии шуморо тамоми мухлисони интизор ҳастанд. мана шорух замонов, оятулло сияҳчаёв, фарзандони ҳамин диёр, саидмухтор пулодов, шараф паҳлавон ва ин бародари мо фирӯзҷон паҳлавон, фаридон паҳлавон дар маркази майдон ҳастанд. ан ҳамин паҳлавонони ноҳияи Нуробод ҳамин хел пешниҳод дорад кадом нафаре аз кадом шаҳри ноҳияе ки бошад марҳамат мегам мо қувозмоии худро мо мизбонон ана рангу ҷилои сунъатҳои наврӯзӣ дар диёри гулбезу гулрези Нурободи Нурофар. Ёқуб Юсупов паҳлавоне ки дар дилу дидаи мардум ҷой дорад ва ноҳияи Нурободро дар солҳои иттиҳоди шӯравӣ муаррифӣ мекард. то ба ин лаҳзаҳо дӯстони азиз ба хотири девпаҳлавони шинохтае ки тамоми сомонаҳои интернетӣ шабакаҳои телевизиониро ба ҳайрат овардааст, девпаҳлавон бо номи зиёдро аз номи аслиаш ва тахаллуси девро гирифтааст. мо то анҷоми ҳамин ҳарду ҷуфт мо аз девпаҳлавон мехоҳем ки рақси дига бона. ташаккури зиёд ба хотири мухлисон девпаҳлавон